папкаи скритӣ ва махфӣ дар WhatsApp. баъзан мо дар WhatsApp баъзе чизҳоро удалит карда гумон мекунем ки пурра аз телефон удалит шуд. Не, WhatsApp ин папкаҳоро дар телефони мо пинҳон мекунад. биёед якҷоя ин папкаро ошкор мекунем. маи файли ё проводник медароем. папка Android Media. ин папкаи худи WhatsApp. дуюм папка WhatsApp Business. кадом WhatsApp-е ки дар шумо бошад ба ҳамонаш гузаред. инҷо се папка ҳаст. аз боло се нуқтаро пахш карда настройка ва ин функсияро гирон кунед. дар телефони Redmi низ ҳамин тавр, фақат инҷо показывать скрытые файли. 4 папкаи махфии дигар дар инҷо пайдо шуд ки инҳо памятро мегиранд. даромада аз мустур инҳоро тоза кунед. каме поён боз ба медиа гузаред ва ин ду папкаи дигар пайдо мешавад. инҷо историе ки дар WhatsApp тамошо кардагӣ будед ҳамааш сахранӣ шуда меистад ки инро ҳам аз телефон тоза карда партоед.